Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай ин бегоҳ турнири UAR Warriors 24 баргузор мегардад, ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов баромад мекунад ва дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем, ки дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда мешавад. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, аллакай ин бегоҳ, яъне бегоҳи 29 октябр дар Абу-Даби турнири UAR Warriors 24 баргузор мегардад, ки дар он варзигари бебохти тоҷик Сарварҷон Ҳомидов бо рекорди 11-0 дар қафас бо варзигар аз Корея Су Янг Ю бо рекорди 7-1 вохоҳад хӯрд. Бояд қайд кард, ки барои ҳар ду варзигар ин дебют дар ташкилоти UAR Warriors хоҳад шуд. Сарварҷон Ҳомидов охирон муҳорибаи худро рӯзи 24 декабри соли 2020 дар ташкилоти AMC Fight Night дар муҳориба зидди Аслан Тоусултанов гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. Рақиби ӯ Су Янг Ю боша, охирон муҳорибаи худро рӯзи 14 ноябри соли 2020 дар ташкилоти Zevs FC 5 зидди Шинг Янг Сеё гузаронида дар якум раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овардааст. Акнун ин бегоҳ Сарвар ва Ю беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. Турнир дар Абу-Даби мегзарад ва аз соати 17:00 ба вақти Москва ва 19:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Дар турнири UAR Warriors ҳамагӣ 14 муҳориба мешавад ва муҳорибаи Сарвар 8-ум муҳорибаи турнир хоҳад шуд. Пахши мустақими ин турнирро дар YouTube канали Fighting тамошо карда мешавад. Аммо дӯстон, бояд қайд кард, ки ин шабака баъзе турнирҳоро бепул, а баъзе дигарашро боша пулакӣ нишон медиҳад. Барои ҳамин мо аниқ гуфта наметонем, ки ин бегоҳ пахши мустақим ба пул мешавад ё ин ки бепул. Ба ҳар ҳол мо ссилкаи ин шабакаро дар Telegram канали худ мемонем ва боз кӯшиш мекунем, ки ягон ссилкаи дигар пайдо карда пешкаши шумо кунем, аммо ваъда намедиҳем. Ссилкаи Telegram канали Паҳлавон дар якум комментария закрепишуда дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. То боздид. Дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ, барои доғи рӯ ва пӯсти бадан ва боз бисёр доруҳои дигар. Ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед.